аз охирон тағйироти кадрӣ дар ҳукумати Тоҷикистон вақти зиёде нагузаштааст. аз оғози соли равон вазири кишоварзӣ, раисони кумитаи забон ва истилоҳот ва кумитаи ҷавонон ва варзиш аз мансаб барканор шуданд. моҳи май вазири тандурустии кишвар ҳам иваз шуд. абдуҳалим ғаффурзода вакили парлумони кишвар ва рақиби эмомалӣ раҳмон дар интихоботи ахири президентӣ мегӯяд ҳукумати феълӣ хеле муассир аст ва агар талаби сарқонун намебуд барои тағйир додани ҳайати ҳукумат зарурате набуд. мо ин лаҳзаҳои хушу хурсандиро дидостем дар симои модарамон, дар симои фарзандонмон. ғаффурзода аз вазирони ҳукумати Тоҷикистон тавсиф карда мегӯяд ҳамаи онҳо вазифаи худро содиқона анҷом медиҳанд. вай меафзояд ҳамаи вазиронро эмомалӣ раҳмон сиёсатмадори пуртаҷриба таъин кардааст ва бинобар ин ба андешаи ӯ ба эҳтимоли зиёд аксарият дар ҳукумати нав боқӣ хоҳанд монд. ҳамчун намунаи дурустии таъини кадрҳо дар мансабҳои раҳбарӣ вай аз Рустами Эмомалӣ писари президенти Тоҷикистон мисол овард. дар шаҳр масалан Рустами Эмомалӣ гузоштан, мардум тасаввур карданд ки шаҳр бесоҳиб мемонад. вале Абдумалик Қодиров, таҳлилгари тоҷик, аз кори ҳайати феълии ҳукумат розӣ нест. ба гуфтаи вай, ин гурӯҳи мансабдорон натиҷаи сиёсати нодурусти кадрӣ аст ва ҳама тасмимҳо танҳо аз ҷониби як нафар гирифта мешаванд. Қодиров бовар дорад ки ин бор ҳам ҳамон чеҳраҳо дар мансабҳои раҳбарии ҳукумат хоҳанд монд. зеро мегӯяд ӯ дигар ягон кас ҳам нест. тақрибан 10 соли пеш президент Раҳмон дар яке аз ҷаласаҳои худ гуфт: бачаҳо, дар ҷайби ман дигар ягон кадр намондааст. аз ҳамон замон чизе тағйир наёфтааст. кадрҳо яксонанд, фақат ҷояшон тағйир меёбад. онҳоро аз як ҷо ба ҷои дигар мегузаронанд. набуди кадр ё мутахассисон ба ин маънӣ нест ки дигар умуман кадри нав нест, балки ин ба навъҳаи таҳияи нухбагони сиёсии кишвар вобаста аст. меъёрҳои асосӣ ба гуфтаи таҳлилгар садоқат ба як нафари мушаххас аст. мутаассифона дар интихоби кадрҳо сатҳи касбияти онҳо ба назар гирифта намешавад. баръакс ба он таваҷҷӯҳ мешавад ки то куҷо шахс ба боло ва ё онҳое ки дар боло ҳастанд садоқат дорад. бо ин ҳама ҳукумати Тоҷикистон бо шумули сарвазир, муовини аввал, муовинон, вазирон, раисони кумитаҳои давлатӣ то ташкили кабинаи нав дар курсиҳои худ мемонанд ва фаъолиятро идома медиҳанд. ҳам ҷонибдорони ҳукумат ва ҳам коршиносони мустақил аз тағйир ёфтани кабина ҳам дигаргунии зиёдеро интизор нестанд. ягона тағйироте ки дар ин самт хоҳад шуд, ҷой ивазкунии ҳамон чеҳраҳои қаблӣ ва аз як мансаб ба мансаби дигар рафтани онҳо аст.